ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Расман рақиби Мавсар Евлоев Брайс Митчелл осеб гирифта аз муҳориба даст кашид. акнун Мавсар Евлоев бо рекорди 16 нот шаби 7 май дар турнири UFC 288 бо Диего Лопес бо рекорди 25 ва мехӯрад. айни замон Мавсар Евлоев даҳум рақаби рейтинги вазни ним сабук аст ва чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, рақиби нави ӯ бошад дебютанти UFC аст, яъне аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи унвонӣ ки байни Алҷамин Стерлинг ва Генри Сехудо баргузор мегардад прогнози худро дод. Алҷамин кӯшиш мекунад ки ба пушти Сехудо баромада ӯро нафасгир кунад. Стерлинг ҳамавақт ин корро мекунад, аммо ин корро дар муҳориба зидди чемпиони олимпӣ кардан хеле душвор аст. лекин агар ки ӯ ба ҳар ҳол пушти Сехудоро гирифта тавонад, пас ин тамоман дигар кор мешавад. ӯ барои ғолиб шудан калидҳои зиёд пайдо карда метавонад. ман ин муҳорибаро бо диққат тамошо мекунам. ба шумо кафолат медиҳам ки касе ки дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ба ман визв медиҳад, гуфтааст Волкановский. бале дӯстон, ҳам Генри Сехудо ва ҳам Алҷамин Стерлинг гуфтанд ки бо Александр Волкановский ҷангидан мехоҳанд. барои ҳамин ғолиби муҳорибаи онҳо айниқ ба Волкановский визв медиҳад. ана ки дар ин муҳориба ғолиб мешавад, мо шумо аллакай шаби 7 май дар турнири UFC 288 мебинем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни нимёна Камару Усман ва ситораи UFC Ҳамзат Чимаев барои муҳориба зидди якдигар тайёранд. Усман дар дирӯза интервюи худ оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт: ман фикр мекунам ки Леон Эдвардс камарбанди худро нигоҳ медорад. ман худро беҳтарин ҷангвари ҷаҳон дар вазни нимёна мешуморам. дар ҷои дуюм ки аст? Колби Ковингтон. ӯ бо Леон Эдвардс меҷангад. ки дар ҷои сеюм аст? Ҳамзат. фикр мекунам ки ман бояд бо Ҳамзат муҳориба гузаронам ва агар ки Леон пирӯз шуданро идома диҳад, пас моро чорум муҳориба интизор аст, гуфтааст Усман. ва Ҳамзат Чимаев дар ин суханҳои Камару Усман чунин ҷавоб дод: бояд як касро ба нафақа равон кард, навиштааст Чимаев дар саҳифаи твиттери худ. дӯстон, дар ҳақиқат ин муҳориба шавқовар мешавад. агар ки UFC ин муҳорибаро ташкил кунанд ва ғолиби ин муҳориба ҳақиқатан довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад ва бо ғолиби муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон вохӯрда метавонад. барои чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев реванш бо чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский шавқовар нест. оиди чиз менеҷери Махачев Али Абдулазиз хабар дод. реванш бо Волкановский ба Ислам ягон чиз намедиҳад. Ислам ӯро аллакай як маротиба шикаст дод ва агар ки ӯро боз як маротибаи дигар шикаст диҳад, пас дар ин чиз ягон фоида нест. Алекс ҷангвари хурдакак аст ва Ислам бо ӯ танҳо ба он хотире ҷангид ки ҳамон вақт Волкановский якум рақами панд фур панд буд. рости гап худи ман реванши онҳоро дидан мехостам, аммо дастаи Волкановский оиди мо бисёр суханҳои ноҷо гуфтанд ва онҳо худашон ин корро вайрон карданд. агар ки Ислам камарбанди худро зидди Бенил Дарюш ҳимоя карда тавонад ва пирӯз шуданро идома диҳад, пас дар як лаҳзаи аниқ ӯ ба вазни нимёна мебарояд. аммо ҳозир ӯро муҳориба бо Бенил Дарюш интизор аст ва Дарюш аз ҳама рақиби вазнин дар карьераи Ислам мешавад. ман ин чизро медонам, Ислам ин чизро медонад ва Ҳабиб низ ин чизро медонад, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем ки пеш аз оне ки Дарюш бо Ислам Махачев ҷанга, ӯ аввал бояд ки Чарлз Оливераро шикаст диҳад, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 10 июн дар турнири UFC 289 ба нақша гирифта шудааст ва баъд ғолиби ин муҳориба рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 бо чемпион Ислам Махачев вомехӯрад. дӯстон, ба фикри шумо муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расида метавонад? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.